Ишқ аст. Ишқи нав омад, Худоё, ҷони нав бахшо маро, ташналаб ҳаргиз мабар аз соҳили дарё маро. Чун ташнагони ишқ бошем, чун ташнагони муҳаббат бошем, бар ин рӯз бо меҳру муҳаббати беандоза барои оилаи Ёровҳо, пеш аз ҳама имрӯз домоду арӯси гиромиқадрро самимона табрик мекунем. Бахт ёрашон бошад. Имрӯз домоду арӯси гиромиқадр дар самои беғубори ишқу муҳаббат бол мезананд, чун кабутарони ошиқ. Бошад, бошад, ки пояи зиндагии асосии иду ҷавон аз ишқ ибтидо гирад. Чун гуфтааст Лоиқ, мегӯяд, ки ишқ дар дил шӯълаи субҳи саодат будааст, ишқ дар дил шӯълаи субҳи саодат будааст, ошиқӣ эҳсоси бахшишҳои қисмат будааст. Дар ҷавонӣ ишқ буду давлату дунё набуд, он ҳама бедавлатиҳо худ давлат будааст. Бас ки аз пои равон мондем, ҳасрат мекунем, аз пайи хубон давидан ҳам ғанимат будааст. Дар фалак ҷустан ситора санъат асту дар замин хештанро гум накардан низ санъат будааст. Оҳ, одамӣ баъд аз заволи умр мефаҳмад, ки умр як назар бар осмон бо чашми ҳайрат будааст. Беҳтарин ганҷе, ки одам ёфт, гар симу зар аст, беҳтарин ганҷе, ки одам ёфт, гар симу зар аст, беҳтарин ганҷе, ки гум карду, муҳаббат будааст. Ҳеҷ гоҳ муҳаббати домоду арӯс аз якдигар карда набошад, доимо хушбахту сарбаланду хонаобод бошад. Ин тахту бахте, ки имрӯз насибашон гашт, пас ҳар кадоми мо қарсак мезанем, муборакбод мегӯем, мегӯем: тахти баланди шоҳӣ, домоду арӯс, шуд ҷоятон муборак, бин метапад зи шодӣ дилҳоятон муборак, шуд ишқатон фурӯзон, шуд меҳратон гулафшон, имрӯзатон дурахшон, фардоятон муборак. Муборак бошад, бахту саодат ёратон бошад, домоду арӯси гиромиқадр. Имрӯз, ки барои хушбахтиву сарафрозии оилаи Ёровҳо омадем, дӯстони азиз, қадами зебои шуморо хушомадед мегӯем. Хуш омадад.